салому алайкум бародаро, хушомада ба канали ма. Бародаро, ирӯз ман мехостам шуморо я проекти нав нишон дидам ки ном дора биткоин BTC. И проект ба вложения ина пулотона хол мекунед то 600% пултон бисёр мешавад. чихе мебинед дар муддати 20 соат то 55 соат кор мекунад я вложени шумо на 8 минута пултон 8 минута 4% пултон омадан мегирад. Ина нигоҳ кунед бародаро, уже и проекта 10 миллион одам пополнит кардагия, қариб 7 миллион пулошона гирифтагиян, 7 миллион дига гирифтагия. Не 16 миллион пополнит кардагия бародаро. 7 миллион уже пул баровардагия и проект беҳад проекти хуба. ҳозир мо бо шумо анҷа регистрация мекунем ва пополнит мекунем. барои регистрация кардан шумо чӣ мекунед? дар аввал ягон логин мемонед. ман мемонам логин, ягон эмайл мемонед. ман эмайл мемонам. иҷода бародаро, худтон ягон парол мемонед. ҳоли ман парол бародаро мемонам, бо видеоро сар метавонам. ина бародаро, вақте парола монден эҷа зарегистрироваться меҷиқен. рост ҳамин сайт медуроратон. ина чӣ намуд план дора на бародаро, ман шуморо нишон медиҳам. шумо медонед ай 100 рубл хол кунед, то якум планаш 100 рубл 55 соат кор мекунад. 8 минута 0.33% пултона мегиред. 139% пули шумо бисёр мешавад. дигар планаш ай 450 рубл сар мешавад, 143% ай бародаро. сеюм планаш ай 100,000 рубл сар мешавад, 650%. на чорум планаш ай 2000, иш ай 4500 бародаро. ина ҳастад то 30000аш 600% пули шуморо бисёр мекунад бародаро. ина вақте шумо 100,000 ина 30,000 мондед, 600% зиёд мешавад. ҳисоб кунед бародаро, чанд қадар мешавад? қариб 120,000 шумо метавонед бигиред бародаро. беҳад сайти хуба. ина шумо метавонед ба партнёрство пул бе вложения пул кор кунед. ина шумо одам даъват мекунед, ву пул пополнит кунад, шуморо пул меояд. ина ссилка шумо мегиред, одам мекунед бародаро. ҳозир мо пополнит мекунем. ин сайт аку мебинем, ин сайт чихе кор мекунад. бо вақте ки вивод кардам, бо шуморо видео мекунем, мепартонам. ина бародаро, ма аями 100 рублаш пополнит мекунем. юмани қатӣ любой чӣ қатӣ мешавад пополнит кардан. ина юмани киви пай карта кадоме шумода маъқула бародаро. ина бародаро, ҳама чӣ қатӣ шумо метавонед пополнит кунед. ина карта қатӣ ҳам мешида, пай, киви, SPP, юмани, перфектмон, биткоин, бинанс қатӣ ҳам. агар шумо криптовалюта қатӣ кор кунед, бинанс қатӣ ҳам мешида пополнит карда. ҳозир мо бародаро ба ман ба юмани пул пополнит мекунем, ку мебинед 350 рубл. ина бародаро, ҳоли ман ба юмани пополнит мекунем. шумо дар нишон метавонед ку бо сайт чихед пополнит мешавад. баъд пополнит ва вивод шам бо шумо дар нишон метавонем бародаро. я минут ман пополнит кунам, бо видеоро сар метавонем. ина бародаро, ман пополнит кардам. ман 350 рубл дар нашид пулам 300 рубл дар пополнит кардам бародаро. диден чиден успеш нашида бародаро. мебинем ку мо ай 300 рубл чанд сум кор мекунем. ай 300 рубл ба фикрам мо 400 чанд рубл ба ҳамин фоизи 410 рубл ҳамин қадр кор мекунем. бо бародаро вақте ки вивод кардам, бо шумо дар нишон метавонед бародаро. чихе мебинед сайт беҳад сайти хуба. шумо метавонед то 1000 на 1000 2000 рубл
ё бо фоизош ҳам бисёртоай бародаро метонем влажит кинен ҳама зиёдаш 30,000 рубл. Сайд ма ҳами якумашда бародаро пил хоб кардам. Чанд сум кор мекунам бо шумо дар видео мекунам мепартам бародаро. Сайд вивод мекуна 100% вивод мекуна и сайд. Сайд дурус шид кор кеса беҳад сайд хубай бародаро бидроен кор кунед. Бидроен кор кунед бародаро. Хай дар паноҳи Аллоҳ бошем бародаро. Сайд канали мара дастгирӣ кунем бо видеои нав ай пеша. Дар паноҳи Худо бошем бародаро.